салом алайкум дӯстон, бардорома тамошобини ҳамашаи канали мо. Дӯстони азизам, ҳамкасар хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав-навро ба навор гирифтем ки пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, касоне ки нав ба канал медарон, меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш обуна шавед ва подписия кунед, лайк монданро фаромӯш накунед, зангонаи каналро пахш кунед, зеро ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза дӯстон бохабар бошед. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, квартира умуман чӣ маҳсулоте дошта бошед, ҳатман дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед, дар номерҳои ватсаи мо барои реклама сурати маълумоташро равон кунед. Иншоаллоҳ мо дар навори оянда реклама мекунем. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии канали мост. тамошои бо фароғат наворро то охир тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, ин бародари тоҷикмон интернет-магазин дорад ки беҳтарин чизҳо ҳастанд. Болгарка, ананабори ключ, шурупавиёр бародора, ҳама намуди чизҳо ҳастанд. Беҳтарин чизҳо бародора ҳастанд. сварочный аппарат ҳам аст. Агар ба шумо чӣ хеле ки мақсад асбоб дар коротон бошад, ҳатман дар омада дар ватсапашон нависед. иншоаллоҳ ки пешкаши кофта ёфта пешкаши шумо мегардонад. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бародора бесплатный ҳаста. ройгон касоне ки агар аз номи канали мо салом расонанд, бесплатный бародора ҳастанд ва скидкаи хуб мекунад. дӯстони азиз, агар ба шумо ба Тоҷикистон дар коротон бошад, Тоҷикистонам рой мекунад бародоро, ба тамоми шаҳрҳо, ноҳияҳош рой мекунад. занг бизанед бародоро, иншоаллоҳ беҳтарин мешавад. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза BMW пятёрка мебошад ки соли бароишаш 1999 сола. Объем мотори д дӯстон, коробка передачи механикаи, судиш фурӯш бензини газ. ҳуҷҷат дӯстон мегӯяд дорад, тонировка ҳамаш мегӯяд қоидаи. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нарша мегӯяд дӯстони азиз срочно фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомон. бо арзон мешавад. дӯстони азиз, номерое ки селанд дӯстон ҳам ватсап, ҳам номери простойшанд. занг мезанед, маълумоти аниқашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. ваз 2105 бардора, соли бароишаш 1984 солай. объем мотораш 1.3 дӯстон, коробкаш механика, судиш фурӯш бензини газ. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад дӯстон, на хатм мақсад мега заводид мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ. нарша 7000 сомонӣ мегӯяд. дӯстони азиз, срочно мега Сундаркурай. номерое ки дар рӯи экран мебинед, номерои соҳибшанд 87 52 35 05. дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, агар дар шумо нархи мошин, хона, замин, квартира ё ин ки трактор ё ин ки чӣ маҳсулоте дошта бошад барои реклама кардан, номерое ки дар рӯи экран мебинед, дӯстони азиз, 925 066 42 ҳамин ватсаи мо. дӯстони азиз, 24 соат кор мекунад. сурат ва маълумоташ равон кунед. иншоаллоҳ мо дар навори оянда ҳатман рекламаш мекунем. мегузарем дӯстон ба сеюмин мошини фурӯшӣ. ваз 2110, соли бароишаш 1998 солай. объем мотораш 1.5 дӯстон, коробкаш механика, судиш фурӯш бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техники дӯстон қарор дорад. срочно мега 12000 сомонӣ мефурӯшад мешавад. ҳуҷҷат надорад дӯстон, соҳибаш мега илтимос хайдроҳои конкретни занг бизанед. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дӯстон. номерое ки селанд бародоро 938 43 33 13. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки каналхар бошанд, марҳамат як каналро тавсия медиҳам ки беҳтарин канал аст, жалоб ва авториски надорад. промои эфирам дӯстон кор мекунад. номеро 925 066 42 дӯстон ба ҳамин рақамҳо ватсапда муроҷиат кунед. касоне ки каналхари конкретни бошад, марҳамат нависед. дӯстони азиз, мегузарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. чормин мошини мо ваз 2114 мебошад ки соли бароишаш 2010 солай.
объем мотораш 1 ҳафта дӯстон коробкаш механикаи сӯзишфарош бензини холи. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ дӯстон қарор дорад. мошин мега 4 та балони 80% қарор дорад дар шаҳри Душанбе. тонировка ҳуҷҷат мега дорад дӯстон азиз. мошин дар шаҳри Душанбе мебошад. нарша 24500 сомон мега сарошна мега сум дар корай. номере ки дӯстон дар экран мебинед марҳамат занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мегузарем ба панҷумин мошинаи фурӯшӣ. каравани прасои дӯстон аз ба навои гирифтем ки соли барошаш 94 солай. объем мотораш 1.6 коробкаш механикаи сӯзишфарош бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сарошна мега бо нархи 23000 сомон бо нархи арзон мефурӯшӣ мешавад. илтимос мега харидорҳои конкретни занг бизанед, мақсад ки ба ҳамин нархи охирон шавад, дигар арзон намешавад. сарошна мега дӯстон сум дар корай. номерои ки дар экран мебинед 928 58 0924 дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, агар шумо мақсад чӣ маҳсулоте дар кор бошад, мошин, хона, замин, квартира, чӣ маҳсулоте дӯстони азиз дар кортон бошад, ҳатман даромада дар комментарӣ нависед. иншоаллоҳ мо дар нави оянда ҳатман пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. мо дар навори имрӯза Opel Hatchback ёфтем ки соли барошаш 93 солай. объем мотораш 1.6 коробкаш механикаи дӯстон сӯзишфарош бензини газ. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нарша 20000 сомон мега бо муомилае ки хуб мега дорад. мошин дӯстони азиз на хаду мега кор мекунад. касоне ки хадуҳои конкретни бошад, занг бизанед, маълумоти аниқашро дӯстони азиз аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба ҳаштумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. ваз 2115 бардор, соли бароишаш 2000 солай. объем мотораш 1.5 коробкаш механикаи сӯзишфарош бензини холи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ дӯстон қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 7500 сомон мега дӯстон. касоне ки харидорҳои конкретни бошед 977 25 65 65 ба ҳамин рақамҳо дӯстон занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, агар ба шумо навохед мошин, хона, замин, квартира, чизе ки мақсад барои реклама кардан дошта бошед, номере ки дар экран мебинед дӯстон, ба ҳамин рақамҳо равона кунед. иншоаллоҳ мо дар нави оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва мегузарем дӯстон ба нуҳумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. Lada Priora бардор, соли барошаш 2008 солай. объем мотораш 1.5 коробкаш механикаи сӯзишфарош бензини газ. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. тонировка ҳуҷҷат мега 6 моҳи дигар дӯстони азиз сарох дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 28500 сомон мега дӯстони азиз. касоне ки харидорҳои конкретни бошад, дар номерҳои 30 44 56 55 дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худи соҳибаш метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, агар ба шумо навохед мошин, хона, замин, квартира арзон дар кортон бошад, даромада дар канали мо подписаться кунед дӯстони азиз, зеро ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза бохабар бошед. лайк ва подписаться фаромӯш накунед дӯстон. иншоаллоҳ мо ҳама рӯза видеоҳои нав ба нав ва мошинҳои арзонро пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори мо бохир ҳастед. ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон, барои лайку комментариётон. дӯстони азиз, раҳмати калон. касоне ки дӯстони азиз чизе ки мақсад дар кортон бошад, ҳатман дар омада дар таги комментар нависед. иншоаллоҳ мо дар навори оянда ҳатман пешкаши шумо мегардонем. хайр дӯстон, то видеои оянда худованд нигаҳбонтон бошад. дастгириё фаромӯш накунед.